ҳамсоя? ҳай меҳмонтам нашинохтам. Ба фикр чӣ қа одами назик айда? И ҳамсоя ози ма бугум та ин меҳмони ма ҷура ҳами падари ҳами меҳмони мо қади акаи ма да рӯз депорт кардаги биданша дар Россия. Да рӯз да ҳамҷа маҳкам кардаги бидан баъди депорт. Не ма тира фаҳмидам охи меҳмон як рӯз меса, ду рӯз меса. Е бача чанд қашида ҳамҷа ай ба мардум чӣ мега? Хай ҳавай ҳами қанамёк метам ҳамсоя. Ҳами қанамёк метам ки хонаш бурава. Ҳеҷ небурава охи намедонам чӣ хай чӣ та меҳмон шид. Ту мара фаҳм ҳамсоя ҷон нигоҳ ин қа тамошош ҳам маҷора бурдес шо. Шид фаҳмидам ҳамсоя. Ма гапта фаҳмидам. Гапта фаҳмидам. Ҳозир ҳамира як бало карда, я намёк дода. ҳамира рӯй мекунед. Овар ки кори зур мекунӣ ҳамсоя ҷон. Хаб тамом шид ки мара файро дора, меҳмон файро дора. Хоб бура ма тираш. Ой ина омадам. Хоб ма тираш дамекунам ҳамсоя ҷон. Ман чиқо барори кор. Тесар ҳоиш кӯ. Эй. Аҳа меҳмонҷон. Качхе. бовар карди Дилшодҷон. Ин раҳмате. Хушомадӣ меҳмон. Беҳтарин. ҳама ҷо маъқул шид охи мара. хонаи мо маъқул шид охи ака, хонаи мо маъқул шид шумода? Гап нест, шумода гап нест. Саломат боше. Рости гап акама ака шумо ду рӯза гуфтаи мана меҳмон. Шукри Худо як 32 рӯз шид дар ҳамиҷа меҳмони хонада. Меҳмон як рӯз буд, ду рӯз буд. бовар кард Дилшодҷон. раҳмат барои меҳмондорӣ, барои қадрдонӣ, барои нону намак. Бовар кард ин завтракда блинчик, сметана, туқ бирон, колбаса, чӣ намуде аст. ҳамин чизои хӯрокҳои саҳарида витаминдор. Асалу и чормағзи мовизу бодом раҳмат. Бо абеду нигӯ. Абеду ошу гӯш бирону бовар кард. Ужинда бугӯ, ака биё ба гав назано. Бовар кард ай ҳамин замин то осмона ай шумо миннатдорам. Саломат. Хай меҳмон ак шумо меҳмони мо. Меҳмонам гуфтан як рӯз ду рӯз шукри Худо 32 рӯз шид хони мода ира мода камтарак. барои ҳаваи ма як чида камтар зиқ шидам меҳмонҷон. ҳамирӯз фикр кардам, гуфтам ки аки хена меша. дидам ки шумо худтони хеле кам ақл акадесе. гуфтам ки ана ки шумо ки даиҷаи хай шукри Худо 32 рӯз шид хони мода меҳмон. гуфтам ҳоли аҳволи фарзандо чӣ хел боша? янга чӣ хел боша? зану фарзандтон хавотир намешида боша? барои ҳавай гуфтам ҳамира ма шумо да галзонамда. Ана раҳмат Дилшодҷон, акай Дилшодҷон. Ана раҳмат. Саломат бошед. Раҳмат ки ҳамин хотиррасон карден. ғами моро хитизани фарзандом хӯрден, ин мехӯрен. ҳазор раҳмат. Ана ман рафтам. Саломат. Ака. Гиҷо. О барам зани гудукомо биёро. салому алайкум дӯстони азиз. кадоме ки билети арзон дар кораи марҳамат ба компанияи Шаҳноза занг занед. ногуфтанамона билето бениҳоят арзона, кадоме ки лозим бошад марҳамат ба ҳамин рақамҳо занг занед. шом бахайр дӯстони азиз. ногуфтанамонад шоми ҷумҳурии Ӯзбекистон. дар ҷумҳурии Ӯзбекистон қарор дорем шаҳри Тошкент. насиб бошад наворҳои ҷолиб, шӯхиомез пешкаши шом мегардонем дӯстони азиз. бо мо бошед дӯстони азиз. шом бахайр. тамошо кунед. ҳаловат баред. рафтед. Magic City. ҳар шом тамоми мардуми хориҷа ҳамаҷа тамошо меоянд. ногуфтанам бора дӯстони азиз ҳар ҷое ки мо рафтем, масалан шаҳри Самарқанд рафтем, ҷои таърихӣ дошт. ҳамаҷа пурсидем, гуфтан аз ҳама ҷои зеботарини шаҳри Тошкент ҳамаҷа мебошад. ҳамагон мерам як тамошо мекунем, ҳатто наворҳои ҷолиб пешкаши шумо мегардонем. моро ҳамроҳ бошед дӯстони азиз. ине барака ва масҷои кӯи меҳмон ранги мо музафир андра. дӯстони азиз, ногуфта намонад бисёр ҷои ҷолиб дорад, бисёр ҷои таърихӣ дорад, бисёр ҷои тамошогоҳ дорад. ҳамагон аз тамоми ҷумҳуриҳо ҳамиҷо омода тамошо мекунанд. якне ҷои беҳтарин аст. ранги кремени шаҳри Москва як қариб ранги бурҷи халиф дӯстони азиз. бениҳоят зебо. ҷои бисёр истироҳатгоҳ. оҷи Дилшодҷон ҷибе оҷи ростига мо ҳамон поизу кофтесем. поизда як шишта ягон билетчо мехарем. тамошо мекунем. хайр мекунем дӯстони азиз.
دوستان عزیز نامزدم هر لحظه با ما باشید نوارهای جالب و پیشکشی شما میگردانه.